Salom salom do'stoni azizu giromi. Berun hech neст, berun oromi. Havo xunukya. Rastiga ma imsupi sahar soat 9 bud xestem. Ha Nilufar. Bia man inasha gir. Man inasha mexurdan Nilufar, inasha namexurdan Nilufar. Gir. Сиёвуш хубе барои мо пас кабзад ист. Ва ман бошад халадес мехам. Ва саҳар соати 9 буд хестем. Соати 1 буд хоб кардем, 2 буд то омадему, ҷамгир кардему, тозагӣ кардем. Бо монтаж кардам, бинум ки интернет мурда баъди соати 12 соат Плаша спордаги не, баъди соати 12 ша уже мурдай интернет. Баъд гӯем баъд хоб кардем. Саҳари соати 9 хестем ва сиёвуш медошта. Нилуфар. Рости гап тамошобинони азиз, беҳад ва беҳадам хеле сарам дард кард истае ки намедонам барои чӣ. Ҳаминҷа шитам, танбал шудам. Баъзем хеле фикр доштам вақте ки мо мактаб хонд будем. Хеле мегуфтем ки соли 2020 ҳоли чӣ хел мешуда бошад гуфтам. Ва аллакай бинед ки соли 2021 сол омадагӣ ҳастае. Боварӣ намебиёд ки аллакай соли 2021. Шумо ҳама чӣ мекушед? Ҳамин сиёвуш падаркошу ҳамаша мекушояд. Курткаи шавҳармаша пуштем. Ва амҷо пеши кондитсионер дои пеши плитада офтоб кардам шаки то ки хушк шавад. Ин курткашо нағз хушрӯҳаю, лекин амин дарунашда ваяй вай нестай. Чӣ мегӯянд ша? Парай. Паркате ихали вай пахтаҳои синтетически аст ку ихали нестаю пар дорад. Мебинед дарунаш ҳам хеле холи ҳеҷи надорад та материал. Лекин ман хеле углош озам паро ҳаминҷо омадам хеле туп шуда истодагӣ ҳастанд, часпидагӣ ҳастанд. Ҳаваи хеле меафшонам ки то ки ҷудо шаванд, хушк шаванд, кушода шаванд, баъд бо ҷобаҷо мешавад. Мани угло не ки пуховики нағз биромад. Чӣ тимта? Ой, кӯдаконам мемонанд. Тамошобинони азиз, кӯдакои шумоям мандаринам хеле мехӯранд, мехоянду мепартонша. Хушрӯ ҳавае намеқиртонам. Мехоянд дубора мебуранд, мепартоянд. Вай мандарин хӯриёшон безе. Нилуфар. Инҷа Нилуфарда ёд дестам ки одам мандарина хушрӯ мехӯрад. Боч ман ин сиёвуш боша мехоя туф мекуна. Ма остак хезаму раваму учук кунам. Камтар ягон кор ганда. Камтар кор кунам бо нағз мешудагист, дарди саргум мешудагист. Гузинча. Че? Сиёш мана гузинча гуфт. Ҳамехе? Чӣ гуфти ту сиёвуш? Шумо шинена Нилуфар ки ту сиёвуш ман утюг кунам ози мебиём. Ё кунфу панда рафтаиста. Вай бина. Ана минҷа истен ба гапту назанед. Ана минҷа истен. То ҳол мо кӯдако кате шиштем. Тамошобинони азиз, рости гап ягон кор накардам. Ва меҳмон омадани буд, лекин меҳмон наомадак. Плано дигар шудам. Ва шиштамам хеле хонада. Пулти телевизора гум кардем. Ҳамин вечна хони мода пулти телевизор гум мешавад. Пулти телевизор нест вечна. Ҳанам хеле аҳвол. Ин шторкаи ванна канда шудак барои ҳамин полотенца инҷа кӯдакҳо сопровождающий дадаша омадан.
ва мо ужин мекунем. Имрӯз барвақтарак омадам. Салатои дирӯзе ростика ман обед умуман ҳеч нахӯрдам гӯем бисёр. Сарам дард дошта, барои ҳамин ҳеч низ намефорид. Ва ҳозир ужинда ҳама каса мешинем ужин мекунем. Ростика иштиҳо то ҳол нест. Ай ҳамон обеда. Хай ҳозир мешинем ҳама каса бо ягон чӣ мехӯрем гӯем. Анам хеле дӯстони азиз. Соат аллакай 9:30 шудаи соат даже. Мо мана мевагӣ хӯрда шиштаем. Ҳама каса мультик тамошо карда. Сиёвуш чӣ хӯрдасти? Як калонуша гирифта. Нон вай дадаштате? Ана вай майда карда гӯша гир Сиёвуш. Як кубикошуна додам куда-куда. Инҷа бинам катит кардем. Сиёвуш. Поличкада наскоша каштим, мизоша алиш кардам. Ва ҳозир аку мерем хоб. Сиёвуш хоб мери? Ва болои мишка бинен сараша чико кардиан фиолетови. Нам хел тамошобинони азизу гиромӣ. Ман нав гулода камтар чой додам. Ман ин гула бинен чихел пучалла шудеста, баргоша бинен чихел безреп шудеста. Тарашки саҳарда нишон медодам, бо нахстар буд, бинен чихел баргоша ҳамаш пучалла шудеста. Гулеки беҳад манда маъқул буд. Ҳама хеле ҳайф шудак. Хай мебинем хани анҷош мебурод бо ягон чӣ ё ки не. Лекин ин тухмош инҷа да як гала ҳамаш анча уже буромадестан. Ана мехел ин бозичои нафара бинам. Фақат ҳамин падакольник, фақат падакольник. Падакольникода фақат ҳама чизошона мемонанд. Барои ки стол нест, барои ҳамин хотир нарасен ва опасни. Опасни. Сиёвуш. Вой худо. Хай мегӯӣ? Хай намегӯӣ? Майли хай нагуфтӣ ку? Майли хай нагуфтӣ ку? На хай намегӯӣ? Шапка чиша хушрӯ кунад? Хушрӯ ку, шапкаш каҷала шудай. Каҷала шудай, шапкаша ки хушрӯ кун. Вай? Вай? Почаҳош ях кардан. Почаҳош ях накардан? Вай? Попош ях накардан, Сиёвуш? Ях кардан? Вай? Кани попоҳош? Болои гилеми ғафс мондагӣ ина. Кани попоҳош? Ана попош. Ишкамчаш кани? Ҳа? Ишкамчаш кани? Неста ишкамчаш? Вай. Кира задӣ? Задӣ вая? Анам хел тамошобинони азиз, влога ба охир расонем. Имрӯза ҳам хел влоги даруни хонада бе ягон пухтупазу дига чизо гӯем. Паго насиб ҳатман бо хӯрок тайёр кардан дар кор. Аллакай салато ҳамаш тамом шудан гӯем. Анам хел хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. ҳамеша худатона эҳтиёт кунед.